салом дӯстон, оғози соли нав ҳамеша вақти интизориҳои нав, бознигарии нақшаҳо ва ташкили ормонҳо мебошад. барои Барселона ин моҳи январ дорои аҳамияти махсус аст. клубе ки солҳои зиёд рамзи бузургии футбол буд, ҳоло талош мекунад ҳуввияти нави худро пайдо кунад. баробари Ханси Флик даста на танҳо барои пирӯзиҳо, балки барои барқарор кардани шӯҳрати пешинааш мубориза мебарад. бозии нахустини соли 2025 як қадами муҳим дар ин роҳ гардид. Барселона сафари худро дар ҷоми Испания аз бозӣ бо дастаи Барбастро оғоз намуд. ин бозӣ на танҳо санҷиши омодагии каталониҳо барои мусобиқаҳои оянда буд, балки имконияти намоиши қудрати онҳо бар зидди ҳарифи камтаҷрибае шуд. бозӣ дар шаҳри Уэска баргузор гардид, ки мухлисонро аз ҳарду тараф ҷамъ овард. имрӯз рӯй меорем ба шарҳи бозии доиршуда. ҳатман обуна шавед ва моро то охир ҳамроҳ бошед. ливерпули Арне Слот бо боварӣ даври аввалро дар Премер-лига пас аз шикасти Вестхэм бо ҳисоби 5-0 дар Лондон ҷамъбаст кард ва натиҷаҳои хуб нишон дода истодааст. рақиби имрӯзаи мерсисайдиҳо Манчестер Юнайтед таҳти роҳбарии Амори мушкилотро аз сар мегузаронад ва пас аз тағйиротҳо боз ноустуворӣ нишон дода истодааст. ливерпул фаворит ба назар мерасад, дар ҳоле ки Юнайтед роҳҳои баргардонидани шакли пешинаашро меҷӯяд. ин ҷанги ҳақиқӣ мешавад, ки дар он ҳар лаҳза метавонад ҳалкунанда бошад. шумо метавонед фаворити худро дар ин бозӣ бо 1x интихоб кунед ва фоидаи пулӣ низ ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз дақиқаҳои аввали бозӣ маълум буд, ки Барселона бо нияти ҷиддӣ вориди майдон шудааст. каталониҳо ташаббусро ба даст гирифта зуд лаҳзаҳои хатарноке дар дақиқаҳои аввал эҷод мекарданд. голи аввал, ки оғози пирӯзиро нишон дод, аллакай дар дақиқаи 21 аз ҷониби ҳимоятгар Эрик Гарсия зада шуд. ӯ бо зарбаи сар пас аз партофти олие аз канор дарвозабони ҳарифро ҳайратзада кард. баъдан Роберт Левандовский пешвои ҳамлаҳои даста истеъдод ва таҷрибаи худро нишон дода 2 гол ба самар расонид. зарбаҳои дақиқи ӯ дар дақиқаҳои 31 ва 47 нишон доданд, ки ӯ то ҳол яке аз беҳтарин голзанҳои ҷаҳон аст. навраси бо истеъдод Пабло Торе низ дар дақиқаи 56 голзанӣ намуда ҳисоби бозиро калонтар кард, ки ин боз як нишондиҳандаи потенсиали бузурги ӯ мебошад. ин ғалаба чӣ маънӣ дорад? ҳисоби ниҳоии 4-0 нишон дод, ки Барселона дар ин бозӣ берақиб буд. аммо муҳимияти ин ғалаба танҳо дар ҳисоб маҳдуд намешавад. ин бозӣ нишон дод, ки даста дар роҳи дуруст қарор дорад. наврасон имконият доранд, ки истеъдоди худро нишон диҳанд, дар ҳоле ки пешвоён нақши муҳим ва таҷрибаи худро тасдиқ мекунанд. ин омезиши таҷриба ва нерӯи нав тамоюли асосии пешрафти даста шудааст. дар пеш як кашфинали ҷоми Испания аст, ки дар он рақибон аз лиҳози сатҳ хеле пурзур хоҳанд буд. аммо бозии имрӯза нишон дод, ки Барселона омода аст барои ҷомҳо мубориза барад, номи худро барқарор кунад ва мухлисони худро дар сартосари ҷаҳон шод гардонад. ин бозӣ барои каталониҳо танҳо оғози роҳ аст. дар пеш дастаи Барселона бо чолишҳои зиёд рӯбарӯ хоҳад шуд, аммо оғози соли 2025 нишон дод, ки онҳо омодаанд на танҳо бозӣ кунанд, балки барои ғалаба мубориза баранд. саҳифаи навбатии ин достон чӣ гуна хоҳад буд? дар ҳафтаҳои наздик мо ба ин савол ҷавоб хоҳем ёфт. ба ҳамин тамом, то боздид дӯстон.